истиқлолият ба мо имкон додааст ки ҳамчун кишвари мустақил дар ин ё он бозиҳои бонуфуз бо парчаму суруди миллӣ баромад кунем. Илова бар ин, бо шарофати истиқлолият ба соҳаи варзиш тағйироти куллӣ ворид гардид. Албатта инҷо сухан дар бобати ташкил намудани навъҳои гуногуни варзиш меравад, ки варзишгарони тоҷик дар муддати кӯтоҳ бо комёбиҳои оламшумули хеш эътибору нуфузи давлатро баланд бардоштанд. дар намуди варзишие ки қаҳрамони барномаи навбатиамон Ёқуб Ёқубзода тамрин мегирад, дар даврони соҳиби истиқлолӣ рушд кард. Машқу тамринҳои Ёқуб дар толори мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштини пойтахт мегузарад. нозикҳои гӯштини тарзи озодро аз мураббии ҷавон Муҳаммад Шукуров меомӯзад. воқеан кори муваффақонаи мураббӣ дар иштироки фаъолонаи шогирд дар сабқат зоҳир мегардад. бо назардошти ин, дар шароити кунунӣ варзиш ба мисли техника дар айёми пешравӣ қарор дорад. бинобар ин омӯзиши усулҳои нави варзиш ба рушд ёфтанаш мусоидат мекунад. ҳар як варзишгаре ки наворасе ки мо хурдсол қабул мекунем ва кӯшиш мекунем ба ин варзишгар як усулҳои нави гӯштини тарзи озодро омӯхтан, хеле мушкилҳои паси сар мегардад. бо Ёқубҷон мо хеле машқу тамринҳои дастаҷамона будем ва мо хеле хурсанд ҳастем ки варзишгарони навораси мо дар мусобиқаҳои ҷумҳурии Узбекистон ва ҷумҳурии Қазоқистон хуб баромад мекунанд ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебардоранд ва сазовурҳои медалҳои намоён мегарданд. албатта Ёқубзода Ёқуб ба хурдсоли хеш нигоҳ накарда тӯли 6 сол мешавад ки дар ин риштаи варзиш машқу тамрин карда истодааст ва дар муддати 6 соли машқу тамринҳо бо ана ҳамун заҳмату талошҳои беандозаи худ ва тавонист ки соҳиби ин қадар медалу ҷом ва диплом гардад. ва ба барома шуморо хушомадед мегӯем. Ёқуб, сараввал мехостем дар бобати интихоб намудан ва махсусан роҳ овардан ба ин риштаи варзиш мехостем бифаҳмем ки чӣ боис гардид ки маҳз ана ҳамин риштаи варзишро интихоб намудед? ба шумо мушкил набуд? 6 сола будам, падарам мара игӯшинг овардаш ва вақте ки ман машқ кардам, оҳиста маҳкум шуда. вақте ки рӯзҳои аввал машқу тамринро шурӯъ кардед, чӣ гуна буд? барои шумо мушкил набуд? зеро ҳар нафаре ки рӯзҳои аввал машқ мекунад дар дил хонамуди варзиш барои ӯ аллакай мушкил мегардад, чунки бо нозикиҳои ин ришта он қадар шинос набудед. бале мушкил будак. ай аввала падарам мара дастгирӣ мекард. муддати чанд моҳ машқу тамрин кардед ва билохира ба аввалин мусобиқаи худ роҳ ёфтед? 3 моҳ машқ кардам, баъд ба якум мусобиқа баромадам. хуб, дар ин мусобиқа шумо ҷои чандумро ишғол кардед? дуюм. ине ки дар ин мусобиқа шумо баромад намудед, то куҷо умед доштед ки сазовори ҷои дуюм мешавед, ҳолон ки шумо он қадар таҷрибаи кофӣ надоштед? чӣ боис гардид ки кори шумо дар ин мусобиқа омад кард? ай сабаби ки ман бисёр машқ мекардам, баъд соҳиби медал шудам. дар аввалин мусобиқаи худ иштирок кардед, ҷои дуюмро гирифтед. аз ҷои гирифтаи худ то куҷо шумо розӣ будед? яъне ки ин ҷои гирифта шуморо қаноатманд сохт? сохтак, ман розӣ будам, ай дидем соҳиби медал шудам. машқу тамринҳо идома ёфтанду баъдан дар ин мусобиқае ки шумо иштирок намудед, боз дар кадом мусобиқа ҳунари худро нишон додед, қувватсанҷӣ кардед? ман дар мусобиқаи шаҳрӣ иштирок кардам, ба ҷои аввал гирифтам. дар мусобиқаи шаҳрӣ дар авази чанд килограмм баромад кардед ва чанд рақиб доштед? дар он мусобиқаи шаҳрӣ иштирок кардам, баъд рақиб доштам. ине ки Ёқуб ба машқу тамринҳои гӯштини тарзи озод пардохт, хурдсол буд. аз ин лиҳоз дар байни ҳамдастояш хеле хурд буд. чун ӯ хурдсол буд, аз ин роҳ масъулин санҷидани қувваашро дар майдон иҷозат надоданд ва ӯ ҳамеша орзуи ба майдон, барои гилем баромадану бо рақибон даст ба гиребон доштанро мекард. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки ба гӯштини тарзи озод нафароне шомиланд ки табиатан чолоку ҳушёр буда иродаи қавӣ доранд.
худ Яқуб бачаи оромтабиат аст, аммо ӯ дар интихобаш устувор аст. ба ҳар як имову ишораи мураббӣ бо диққат гӯш медиҳад. андеша мекунад ки чӣ қадаре варзишгар ба тамрин аҳамият диҳад, ҳамон андоза мартабааш боло меравад. чун дар мусобиқаҳои дохил муваффақ шуд, қоваашро дар сабқати бурунмарзии ҷумҳурии Қазоқистон санҷид. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ низ устодашро ноумед накард. мусобиқае ки дар шаҳри сарғаши ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардид, Яқубҷон дар ин мусобиқа хеле варзишгарони пурқувват ва хеле варзишгарони таҷрибадорро мағлуб намуд, ки дар ин мусобиқа 6 қувозмоӣ намуд. мо барои як варзишгаре ки мақсад ва маро мегузорем ки ба медали Осиё ва медали чемпионати ҷаҳон ва роҳхат ба бозиҳои олимпӣ инро нақша мекашем. ин аз зиёда аз 12-13 сол пушти сар мегардад. баъди 5 соли машқ Қазоқистон рафтам. дар ҷумҳурии Қазоқистон ҷои чандумро гирифтед ва чанд рақиб доштед? рақиб 4 доштам, ба ҷои дуюм гирифтам. хоб рақибони шумо аз кадом давлатҳо буданд? Қирғизистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон. барои шумо дар ин давлат, яъне ки бори аввал баромад кардан мушкил набуд? пешакӣ теории хуб дидам, мехостам ба ҷои намаён гирам. гуфта метавонед ки аз ҳама рақиби пурқувват, аз ҳама рақиби арзанатар кадоме аз инҳо буд? аз ҳама рақиби сахти ман аз Қазоқистон буд. бо чӣ гуна натиҷа ӯро ба шикаст дучор омдед? ба ҳисоби 28 ва шикаст додам. вақте ки ҷои дуюмро гирифтед, ин ҷои гирифта шуморо қонеъ гардонид ё ин ки мақсади шумо танҳо ҷои аввалро гирифтан буд? мехостам ҷои якум бигирам ва ҷои дуюм гирифтам. шумо роҳафтуда нашудед аз ҷои дуюм гирифтаи худ ё ин ки хурсанд шудед? не, ман ғамгин нашудам. барои он ман якум бор иштирок кардам. мусаллам аст ки мусобиқа ба мураббӣ имкон медиҳад ки шогирд то кадом ҳад аз нозикиҳои ин ё он нави варзиш баҳравар гаштааст. аз ин лиҳоз барои мураббиён дар мусобиқа бештар дидану дарк кардани иштибоҳҳои шогирд ҳадафи аввалин дараҷа аст, чунки онҳо бо ин гуна роҳ метавонанд дар ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта муваффақ шаванд. мусобиқаи нахустини бурунмарзӣ ба Яқуб бобарор ҷанбаст гардид, зеро мақоми дуюмро соҳиб шуд, вале дар сафари дуюм натиҷаи беҳтарро ба даст овард. дар рафти тамрин чанд қариги заҳмат мекашад Яқуб. дар мусобиқаҳо фоидаашро ба даст меорад. вақте ки аз Қазоқистон ба ватан баргаштед, шуморо чӣ гуна дар ин ҷо пешвоз гирифтанд ёру дӯстон, падару модар? манро падару модарам хелро қабул нақз карданд. боз вақте ки аз он ҷо ба ватан баргаштед, ҷои дуюмро гирифтед ва дар назди худ оё мақсад гузоштед ки ин дафъа ҷои дуюм не, балки ҷои аввалро сазовор мешавед? ман дар пеши худам мақсад мондам ки ҷои якумам мегирам. барои мақсадро амалӣ намудан бояд ҳар як варзишгар чӣ кор кунад ки ҷои дуюм не, ҷои якумро бигирад? машқ бисёр кунанд, меҳнат бисёр кунанд. баъд аз мусобиқаи байналмилалие ки дар Қазоқистон иштирок намудед, дар дохили ҷумҳурӣ боз дар кадом мусобиқаҳо иштирок кардед? дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ иштирок кардам, ба ҷои якум гирифтам. ин мусобиқаи ҷумҳуравӣ дар куҷо баргузор шуд? ин мусобиқа ҳам дар Данғара гузаштак, ҳам дар Бухтар. хеле хуб. ҳар як варзишгар ба худ як усули дӯстдошта дорад ки ҳарифонро бо ана ҳамон усул метавонад ки шикаст бидиҳад. хуб, мехостем бифаҳмем ки усули дӯстдоштаи шумо чӣ гуна бошад? усули дӯстдоштаи ман мелниса аст, ки ман ба рақибонамро шикаст медиҳам.
дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардану соҳиби медал гаштан ба ҳар кас муяссар намегардад, зеро бештари варзишгаронро эҳсосоти зиёд фаро мегираду дасту по мехӯранд, ки он ба сар задани иштибоҳҳо оварда мерасонад. Гарчанде Ёқуб сазовори мақомҳои намоён гардид, вале аз камбудиҳо орӣ набуд ва ислоҳи камбудиро дар ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ нисбат дод. мусобиқаи ҷумҳурии Қазоқистон мусобиқаи байналмилалӣ байни наврасон ба ҳисоб мерафт, ки ин мусобиқа ҷои аввал камарбанд доданд ва дар ин мусобиқа хеле варзишгарони Осиёи Марказӣ ва Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Беларусия иштирок намуд. мо аз ин мусобиқа хеле таҷрибаи бой ба даст овардем, ки варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳиби 7 медали тилло, 4 медали нуқра ва 3 медали биринҷиро якҷоя ба даст оварданд, ки ин яке аз нишондоди хеле хуб буд ва дастави ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми сеюмро ишғол намуд. Ёқуб гуфта метавонед, ки ин камарбандро аз кадом мусобиқа ба даст овардед? соли 2023 дуюм бора Қазоқистон рафтам, бан соҳиби иш шудам. яъне ки дар соли 2023 ин камарбандро соҳиб шудед. албатта ин камарбандро ҳамон нафароне соҳиб мешаванд, ки ҷои аввалро мегиранд. хуб, дар ин мусобиқа шумо ҷои аввалро гирифтед? бале, 5 тош ай Қазоқистон будек, 1 тош ай Қирғизистон. офарин. чӣ хел дар ин мусобиқа кор шумо омад кард, ки соҳиби ин камарбанд шудед? якум бор ман рафта ҳастам, ба ҷои дуюм гирифтам, баъд ба ҷои худам мақсад мондам, ки ҷои якум мегирам. яъне ки шумо ҷои дуюмро якум маротиба дар ҷумҳурии Қазоқистон ба даст овардед ва дар пеши худ мақсад гузоштед, ки ин дафъа ҷои якумро мегиред. хуб, беҳтарин. гуфта метавонед, ки дар ҳамин рақобатҳои шумо, ки 6 нафарро мағлуб намудед, кадоме аз ин рақибҳо бисёртар ба шумо фишор овард? Кадоме аз ин рақибҳо кори шуморо боз ҳам мушкилтар намуд? аз ҳама рақиби сахти ман аз Қирғизистон буд, ки ман дар финал рақобати сахт кардам. иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар Қазоқистон барои қаҳрамони барномамо хотима наёфт, чунки ӯро лозим омад то ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар намояд. аслан ба мусобиқаи байналмилалӣ варзишгарон аз давлатҳои Осиёи Марказӣ даъват шуда дар 2 сину сол қувваозмоӣ мекунанд. ба узви дастаи Тоҷикистон варзишгарон аз минтақаҳои мухталифи кишварамон шомил шуданд. албатта ӯ ба мусобиқот тайёрӣ хуб дид ва ин дафъа ҳам бо сари баланд ба ватан баргашт. мо аз Ёқуб умедҳои хеле калон дорем ва мехоҳем, ки дар муддати 2 сол пас ба чемпионати Осиё сафарбар намуда ва қуввозмоии Ёқубро дар чемпионати Осиё байни наврасон дида бароем. ҳамагӣ чанд медал доред? 63 та медал дорам, 12 таш сеюмай, 14 таш дуюмай, 31 таш якумай. офарин. ин қадар медалҳои зиёдро шумо чӣ гуна тавонистед, ки ба даст биёред? ин медалҳо ба машқи зиёд соҳиб шудам. Ёқуб, гуфта метавонед, ки ин ҷомҳоро аз кадом мусобиқа соҳиб шудед? ман 4 та ҷом дорам, 1 таш айкони бодом, хуҷанд, 2 та дигаш ай душанбе соҳиб шудам. ман дар 2021 дар мусобиқаи Бадахшон иштирок кардам, ба ҷои аввал гирифтам. боз дар кадом мусобиқаҳои бурунмарзӣ иштирок кардед? дар соли 2022 Ӯзбекистон иштирок кардам, ба ҷои сеюм гирифтам. дар Ӯзбекистон ҷои сеюмро гирифтед. чаро натавонистед мақоми аввалро касб намоед? шояд рақибони шумо пурқувват буданд, шояд ки тайёрии шумо қадар хуб набуд? тайёрии ман нақс буд, баъд хатокӣ кардам, ба ҷои сеюм гирифтам.
баъди бозгаштан аз ӯзбекистон худро тамоман дигар хел ҳис кард. ба қавли варзишгарон таҷрибаи ғанӣ пайдо кард ва ин таҷрибаро ӯ дар омӯзиши ҳарифон насхуд кард. шояд ҳамин чиз буд ки ӯ мусобиқаҳои дохилиро сарбаландона пушти сар намуд ва бори аввал ба минтақаи дурдасти ҷумҳуриямон шаҳри хорух сафарбар шуда муваффақ шуд. خب شما تحت راهبری استاد ورزش جمهوری تاجیکستان داور درجه بین المللی محمد شکورов مشق و تمرین میکنه و بگویید که مربی در رفت مشق و تمرین با شما چگونه مناسبت میکند؟ جاش بیا سخیر میکنن، جاش بیا مهربانی میکنن. هر یک ورزشگر به خود یک ورزشگر مشهور و ایدئال حساب میکند و میخواد در آینده به مثل او یکی از ورزشگران نامدار و نامپرور ملت گردد. شما میخواهید به مثل کدام از این ورزشگران بهترین در آینده همچون ورزشگری پرچم بردار شوید؟ میخوام که مثل عبدالرشید صدولایف قهرمان المپیک شم. از نگاه شما ورزشگر باید دارای چگونه خصلت‌ها باشد که در آینده موفق گردد؟ هر یک ورزشگر باید خاکسار باشه. در آینده شما چی مقصد دارید؟ یعنی کی شدن میخواهید؟ چگونه کسب رو انتخاب کردنی هستید؟ در آینده میخوام که دکتر دندان شم. انتخاب خوب و این ساحه ورزش چی میشود؟ یعنی دیگر شما نمیخواهید که مشق و تمرین های خود رو ادامه بدید، یعنی که در آینده قهرمان جهان و قهرمان المپیک شوید؟ هم من میخوام در ورزش مشغول شوم، هم میخوام کاری طبیعی پیش ببرم. در پیش ما رو کدام مسابقه ها انتظار است؟ من نزدیکی در ازبکستان مزگرد میخوام در اونجا اشتراک کنم و جای یکم بگیرم. خوب درک میکند که در ورزش اعتبار دولت تنها با قوه و متانت رستمانه بلند برداشته می شود. گرچنده یعقوب روز 2 مرتبه سحر و بگاهی روزی در تمرینگاه باشد، لیک برای آموختن و از بر نمودن فنهای مکتبی نیز وقت جدا کرده است. میخواهد در آینده به آموزش فنهای دقیق بپردازد، چون که صاحب معرفتی در رشد و تکامل بخشیدن فعالیت ورزشی نیز مساعدت میکند. موفقیت زیاد در 6 سال کارنمایی او را قانع نمی‌کند و آماده است که با رسیدن سن و سال مناسب قوه‌اش را در مسابقه‌های سطحش بلندتر بسنجد. برای این وی کی‌ها باز اندیشه کرده است و نقطه اساسی عبور کردن موفقیت نو به نو را در اراده قوی و مسئولیت شناسی ارزیابی می‌دارد. امید است که این آرزو و آرمان‌های نکوی ورزشگر خردسال عملی خواهد گشت.